Мотор 1,3, кондиционер кор мекунад, газу бензин. Ҳуҷҷат чанд қа вақт дора, ака? Ҳуҷҷат 11 моҳи дига вақт дора. 18 000 сомон гуфтем, боз савдо мешавад. Нархаш 18 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. Пробег ша чӣ бинем? Пробег 235 229, коробка механика. Номерои телефон дар кор абтен, ака? Чандта? 93 қати 93 122 62 62. Дар шапшен, ака. Опел Караван, моторш 1,6, бензини холия, газу бензин. Солш 96, солш 96. Ҳуҷҷат чанд қа вақт дорам? Надора, ҳуҷҷат надора. Пробегаш 538 000. Нархша чанд та кади, ака? Ишам 25, нархаш 25 000 сомонӣ. Пробегаш 538 664, коробка механика. Номерои телефон абтен, ака, дар кори номеро дар кори 933 70 70 89. Opel Vectra S, солаш 2002, мотораш 1,8, газу бензин. Ҳуҷҷат чанд ха вақт дора? Ҳуҷҷат як сола вақт дора. Евро чора газшон. Ҳозир номеро телефонам мепурсем. Электропакет, коробка механика, пробег 361240. Чанд ҳазор сомониш кардем? Нархаш 36 000 сомонӣ. Телевизор дора, бо арзон мешавад. Номеро телефон дар кори абтин, ака? 905 99 73 98. Дайво Нексия, солаш 1996, мотор 1,6, газу бензин. Задний камера дора. Ҳуҷҷатҳош чанд қа вақт доран, ака, ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош як моҳ дига. Ҳуҷҷатош як моҳи дига вақт дора. Электропакет, сиденьешам тоза. Гуфта гапо галат нага. Коробка механика, пробег 306 415 шидисай. Телевизор дора. Чанд ҳазор сомониш каде? Ака, чанд ҳазор сомониш каде? 30 000. Нархиш 30 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. Номеро телефон дар кор рафтем? О, номеро телефон 93 902 20 00 20 09. BMW тройка, соли 1999, мотор 1,6, сӯзишворӣ бензин. Ҳоз медурам, мебинам, унҷа ҳуҷҷатоша пурс. Ҳуҷҷат надора. Аючо снимать карге, ҳуҷҷат надора. Аючо снимать карге, задагӣ нест, э? Нархаш 33 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. Дута электропакет, салони дарунаш кушода. Пробег ша чӣ хел бинем, ака? Пробег и 266 965. Номера телефон дар кор рафтен, ака? Номер телефон 939 00 33 15. Кадоме конкретно харидор боша, марама занг занед. Хел соҳибиш мега, беҳуда занг назанед. Дайво Нексия, солаш 1994, корейский, моторш 1,6, газу бензин. 1,6-и простой моторш. Ҳуҷҷат надора. Нархша чанд кадӣ? Нархаш 15 000 сомонӣ, ҳуҷҷат надора, бо минус мешавад нархшам, бо яъне арзона мешава. Салонша мега, мешинӣ, фақат чайкават карда, тамом, роҳат мекунӣ. Электропакет, коробка механика, пробег аш 258 375. Номеро телефон дар кор рафтем? Ҳамин поёнгиш на, занг бизанем: 22 08 22. Дайво Шевролети. Моторш 1,6 16. Моторш 1,6 16, газу бензин, сӯзишвориш газаш евро 4. Солаш чанда, Ҳусейн? Солаш 2003. Ҳуҷҷатош 2 моҳи дига вақт дорам. Ҳуҷҷатош 2 моҳи дига вақт дошта. Нархаш Нархш 22 000, бо савдо мешавад. Чорта электропакет дошта. И пробег дасти калитоша метавонӣ пробег шуд. Инаи пробег аш, номеро 905 3 84 80 88 84 88. 94 гуфтам. Дайво Нексия, соли 1994. Мотор 1,6, бензини холӣ, охи гази холӣ, бахшиш, гази холӣ. Ма як компрессор харид буду, бозори гузашта бигирум, бо нагирифтам, бо отказ краскаш. Чанд ҳазор сомонаш кардем мошина? Бо арзон мешава, нархаш 17 000 сомонӣ. Ҷои шиди шидаш. Ҳуҷҷатҳош чанд вақт дорам? Хез хез. Ҳуҷҷатҳош 10 моҳи дигар вақт дорам. Пробегаш 222 359. Ягон номер телефон дар кор рафтен, ака? Наҷу, монуш, монуш. 556 00 01 93. Ин буд видеои имрӯзаи мо. Ҳатман дар видео лайк монданро фаромӯш накунед, дар канал подписаться кунед ва онаму зангулачаро зер кунед. Видеоро ба дигар дӯстони худ равон кунед, то ай видео бехабар намонанд. Хайр, то видеои дигар, дар паноҳи Худо бошед.